ҷалб кардани шахс барои содир кардани ҷиноятҳои хусусияти террористӣ дошта бо истифода аз шабакаҳои интернетӣ ва ахбори умма мувофиқи кодекси ҷиноятии ҷумҳурии Тоҷикистон аз 15 то 20 сол аз озодӣ маҳрум карда мешавад. барои ҳифзи ҳуқуқҳои худ шахсоне ки дар кишварҳои хориҷа буду бош доранд метавонанд ба сафорат, консулгарӣ ё дигар созмонҳое ки ба фаъолияти онҳо ба ҳифзи ҳуқуқи муҳоҷирон нигаронда шудааст муроҷиат кунанд. оне ки азми сафар ба ин ё он кишвар доранд, сараввал бояд тамоми ҳуҷҷатҳои зарурие ки аз тарафи ҳамон давлат талаб карда мешаванд ҳуҷҷатҳо ба тартиб дароварда шаванд ва қоидаҳои буду бош дар ҳамон давлати ки ба он мақсади ворид шудан доранд бояд сараввал ҳамаашро омӯзанд ва кӯшиш кунанд ки ҳамон муҳоҷирати онҳо муҳоҷирати қонунӣ бошад ва ба муҳоҷирати ғайриқонунӣ табдил наёбад ки паёмадҳои нохуби ҳуқуқиро метавонад ба бор биёрад.